Ассалому алайкум, бо шумо Маъмурҷон Субҳанов аз канали Маъмур Азия. Имрӯз якшанбе қарор дорем дар молбозори ноҳияи Дӯстӣ, вилояти Хартулон. Дар ин видео сиём кардем қои калон, қачои средни, қачои ёш, майда, гусалабҳо. Видеоро то охир тамошо кунем, маъқул боша лайк, агар шумо дар канали мо меҳмон бошем ва канал обуна шавем. Телефон номерошон ҳам ҳаст, 1-2 харидор боша метавонед ки харидорӣ намоед, дастгириро фаромӯш накунед. Уна сар кардем нархи биқов аз бозори ноҳияи Дӯстӣ. Нархиш 10,000 бо савдо мешудааст, бозор то 9,000 нарх кардааст. Унаи биқаи алара сини солиш 1 солаву 6 моҳ будааст, 1,5 сола биқа. Ба гуфти соҳибиш. Биқаи симентал 2 сола будааст. Нархиш 15,000 бо савдо мешава, бозор 13,5 нарх кардааст. Килобаркаш живой вес 120 сомон куштеста. Чикор кеси? На буқаи калонтарини бозор нархиш 17,000 будааст, бо савдо мешава, бозор 15,000 насия пуздеста мега. Насияда надодааст 15,000 да. Нархи кунҷора 4 сомону 20 дирам будааст. Нархи кунҷора касида даркор боша, бохабар бошен, 4 сомону 20 дирам. Намқаи сияи калон фарбе нархиш 11,000 будааст, бозор 96 то 99 нарх кардааст. Ҳеҷ яшар ба? Ду солара фурра кардаги будааст. Буқаи сияи калон фарбе нархиш 95 бо савдо мешава, бозор оли ҳечи накардааст. Халқош камтар пастар, халқошам бинем. Дуюмшам бози нархшам мепурсем. И чанд пулака? 9,000. Ягон чӣ кард бозор? 8,000. 8,000 бозор нарх кардааст иша. Табуқа. Буқаи зарди тарғел кал будааст, нархиш 8,500 бо савдо мешава. Бозор 75-76 нарх кардааст була. Буқаи швед, буқаи зотӣ нархиш 10,000 бо савдо мешава, бозор 88 када? 88 бозор нарх кардааст. Қачаи тенҷ будааст. Буқаи сияи калони фарбе 2 сола будааст, ки соҳибиш 8,500 нархиш бо савдо мешава, бозор 7,500 нарх кардааст. 7,500. Буқаи сия нархиш 10,000 будааст, бо савдо мешава, бозор 9,000 нарх кардааст. Буқаи сия пара тоза када овардагиам. Bunisi qancha? 11 million. Necha qildi buni? 9,5 ish yozda budaaст, bu savdo misha, bozor isha 9,5 kadast. Qay farqi? Xushru farqi shidagi budayniki. Nadta buqay yoshi xarob 7,000 budaaст, narxish bu savdo meshava. Бозор мега 65 нарх кардааст. Ҳардушам барои бони харобтар, барои фарбе кадан. Буқаи зотӣ нархиш 7,000 будааст, бо савдо мешава. Олмиш неч қилди? Бозор то 63 нарх кардааст. Буқачара. Бунisi chi? Balam shu narx qilyapti. Qancha hisobini isham hamun narx. Bozor isham 63. Har dusha yak joya kadar istavlar. Ish buqayi 40 svet budaaст.
Buqay targ'il narxish 8000 budasi bu savdo meshava bozor to'g'ri 7000 kiraysan. Qay güzel ablasnik. Qancha bu? 7000 bu savdo meshava. Nech qildi bozor? Sha bozor 60 dan narxlar ast. 6200. Buqay siyai targ'ili navbati narxish 7000 budasi bu savdo meshava bozor to 6000 narxlar ast. Kami kamish 50 kadar. Qay zoti. Çay yoşay. Bakayım kale salamati yoşta saat koyacak. Kurbançta Buqay xarob. Qay qadish mayda. Narxish 5000 bu savdo meshava. Nech qildi konkretno bozor? Bozor to 42 narxlar ast. 4200. Buqacha yosh narxish 6000 budasi bu savdo meshava bozor 56-57 narxi desa, nay buqachalar. Nechiga bardosh na oxiri? Deta buqacha yosh, chandi gufti? 6000 Nay 5000 budasi maydatar, nay kaloni 6000. Chandi kad bozor? 10200. Bozor har dusha yak joya 10200 somon narxi ast. Bu qancha ekan? 58. 58. Qacha yosh. Nech qildi buni? Bozor 52 narxi ast. 5200. Dehmonda giri bu. Qacha yosh narxi 6000 budasi bu savdo meshava bozor 58-57 narxi desa. Qachara. Bu qachay navbati narxish 53 budasi bu savdo meshava bozor to 51 narxi ast. Qachay srednya ne kalon ne mayda. Bu qachay yosh narxish 6000 budasi bu savdo meshava bozor 53-70 narxi ast. 5370 somon. 53-70 nadod ast. Mana bu qachay siyah 6200 iftesa bu savdo meshava. Chand kad 56 bozor narxi ast isha. 5600. Mana Klasa zerkne. klasa faromush nakne. Moli kujay? Syomka bepul klasa zer nakne. Moli kujay ka? Moli paxtaral. Moli paxtaral. Na bu qachoy yosh deta bu qacha mana ish gusala. Cho'rining budas. Sevindim kada? Sividi. 3200 isha kadar maydasha isha 5000 guftesa bu savdo meshava. Chand kad bozor? Isha 40 bozor narxi ast. Deta bu qacha yakta siyah yakta zard. Na ish 58 ta siyahish. Chand kad bozor? 51 siyahsha narxi ast. Zardchachi? 44 bozor narxi ast. Zardcha. Zardcha 48 guftesa 44 bozor narxi ast. Qachoy yosh. Mana bu qachoy yosh optim. Qancha bu qacha budast? Narxi bilan tanishtiring. 4000. 4000. Bozor qilganini ham aytib keting birdan. Bozor 4000. Ha. Qaroshyapti. Ha. Chilse budast bozor 4000 kadas. Nay ala. Ira alara chilse busam siyash kadar. Ish. İşe 6000 busam 5000 kadar. Aha. Dalshi. Ira chilichor kadar. 5000 busam. 5000. Ira 5000 busam 45 kadar. Lütfen işe kadar. Telefon numara. Numaram var 556 05 89 13. Ha.
Ratan. Xaridoro boша marhamat, telefon nomer дар рӯи экран 5 та буқачаи ёш. Иш чанд плака? Ayman est. Hiç neyse, hiç soymuş. Yine soymuş. На буқачаи ёш 48 гуфтия? 48 бу савдо мешава. 40 чанд кад бозор? 44. Бозор то 44 нарх аст.